салом бинандагони хабартиҷӣ муҳлати сабти симкортҳо бо шиносномаҳои намунаи соли 2014 ки бар асоси қарори қаблии ҳукумати Тоҷикистон имрӯз бояд анҷом меёфт, то 15 феврали 2022 тамдид шуд. расман ҳанӯз қарори ҳукумати Тоҷикистон дар ин бора дар сомонаҳои расмӣ нашр шудааст. Пештар ширкатҳои мобилии Тоҷикистон ахиран зимни ирсоли як паёмак ё смс аз муштариён хостаанд. симкортҳои бо шиносномаҳои намунаи соли 1996 гирифтаашонро бо шиносномаҳои пластикии соли 2014 дубора сабти ном кунанд, чун дар акси ҳол хизматрасонӣ қатъ хоҳад шуд. طبق اطلاع رسمی خدمات علاقه تاجیکستان از 9 فوریه سال 2019 روز تصویب قرار حکومتی در تاجیکستان تا 1 январи سال روان 3 میلیون و 36 هزار و 433 سیم کارت دوباره با کارت شناسی سال 2014 ثبت نام شدند و همانا 3 میلیون و 855 هزار و 789 تای آنها با шиносномаҳои 1996 сабт шуданд. гӯштори қатъи хизматрасонӣ ҳам дар ҳоле садо дод, ки ахиран мақомоти андоз сабаби иҷро нашудани нақшаи даромади буҷаро ба коҳиши даромад аз кори ширкатҳои мобилӣ рабт дод. ва қатъи хизматрасонӣ миллионҳо симкорт метавонист ин даромадҳоро боз камтар кунад. دوستان عزیز، امروز ویدیو امروزی ما شما چی فکر دارید کی سیم کارت گرفت و کی نگرفت؟ حتما نویسید در کامنت. سال 1996 سال کی گرفته بود سیم کارت؟ همون آدما تا حال کجاند و چرا 2022 امکانیت شد؟